ягон одами танбал намон ки маратаро барои ин кораш ҳақорат накарда бошад. Футболбози испанӣ дар рақобат бо Аталанта худашро шарманда карду дастаашро аз се хол маҳрум. Чӣ гуна ӯ ба дарвозаи холӣ гол зада натавонист? Чаро чунин тасмим гирифт? Барои чӣ пушт гардонда бояд зарба мезад? Инро худнишондӣ мегӯянд. Дар миёни мардум як габи дигар аст ки камтар дағалтар, лекин Марата ба ин лоиқ мебошад. Коре ки ӯ кард кунакзанӣ мегӯянд. Мумкин арӯси Марата дар трибуна ҳузур дошт ва бозингари испанӣ шояд дар назди ӯ мехост худашро нишон диҳад. Боз ҳам не. Ҳоло ба варзишгоҳ дар омадани мухлисон иҷоза дода намешавад. Марата барои ин амалаш муҷозот мешуд агар тренер мисли сер Алекс Фергюсон сахтгир мебуд. Лекин Пирло ба наздикӣ фаъолияти футболбозии худро ба анҷом расонидааст. Нахост шогирдашро ҷазо диҳад. Марата аз майдон гирифта нашуд. Фергюсон як тараф, ӯ бениҳоят одами ҷиддӣ буд. Ҳатто Манчини дар вақташ барои ин амал кард, бозингарро муҷозот кард, ҳатто агар ӯ Балотелли ҳам бошад. Бигзор дар бозии дӯстона футболбоз ҳақ надорад худашро нишон диҳад. Супер Марио бо Манчини муносибати хуб дорад, лекин барои ин рафтор ӯро тренер набахшид ва аз майдон гирифт. Давоми бозии Манчестер Сити ва Лос Анҷелес Гэлакси дигар ягон ҷолибият надошт. Ҳатто ба майдон баромадани одами оҳанин Милнер ки дар он вақт дар Сити бозӣ мекард. Худнишондӣ дар футбол кам нест, лекин бисёртар бахилӣ кардани футболбозон мушоҳида мегардад. Мо имрӯз дар бораи ҳамин гап мезанем. ва чун ҳамеша мехоҳам хотиррасон кунам ки дӯстони мо аз Adin XBet бо промокоди TouchFood барои ҳама то ҳажми $100 бонус тайёр карданд. Акнун тамошои бозиҳои дӯстдоштаатон боз ҳам ҷолибтар мегардад, зеро барои рақобатҳо ҳамеша коэффициентҳои баланд пешниҳод карда мешавад. Ссилкаи бозӣ дар комментарияи ин видео. баъзан футболбозон бисёр мехоҳанд худашон гол зананд. Барои онҳо натиҷаи шахсӣ аз манфиати клуб болотар мерасад. Соли 2010 бозии дӯстонаи Португалия Испания. Дар дақиқаи 36 Роналдо бо як маҳорат ҳимоятгарро гузашта аз тори сари Касилас тӯбро ба дарвоза равон кард. Голро ба ҳисоб нагирифтанд, чунки Нани на худи пеши қошуқ дар афсай қарор дошта тӯби дохилишударо бо сараш зад. Роналдо дар он бозӣ гол зада буд, лекин сахт асабӣ шуд ки ӯро аз чунин голи зебо маҳрум карданд. Худи Роналдо ба ҳамдастаи худ ҳини голзанӣ халал расонидааст. ҳолатҳое буд ки ба хотири манфиати худ ҳамдастаашро зада чапа кард. дар бораи рафтори нимҳимоятгари дастаи дуюми Антрах Мануэл Янсер сухан оҷиз аст. дар бозӣ бо дастаи Мепени ин футболбоз аввал аз масофаи 2 метр ба дарвозаи холӣ гол зада натавонист. баъдан нагузошт ки ҳамдастааш тӯбро ба дарвоза равон кунад. фикр намекунам ки ӯ дар мотами гол зада натавонистааш нишаста бошад. ба қавли Бензема очам ба ҷои модарам ӯ бар муқобили даста бозӣ мекунад. ё пул монда буд ки дастааш дар он бозӣ гол намезанад. дар бораи хато кардани ӯ чизе намегӯем. бисёр футболбозон хато карданд, лекин барои чӣ ӯ дарҳол аз ҷои худ боло нашуд ва бозиро идома надод. аз ҳама зиёд ҳасудии футболбозон дар лаҳзаҳои ҳассос ба берун мебарояд, махсусан дар ҳолатҳои пеналтизанӣ. дар ҳоле ки қаблан маълум аст ки ҳар як даста як нафари муайян дорад ва ӯ бояд зарбаи 11-метраро иҷро кунад. дар дастаи Фулхэм штатни пеналтист Митрович мебошад. дар бозӣ бо дастаи Хаддерсфилд лондониҳо имконияти хуби голзанӣ пайдо карданд. дар ин вазъият аз куҷои камара пайдо шуд ва барои тӯб талош намуд. футболбозони як даста дар рафти бозӣ бо ҳамдигар вориди баҳс шуданд. ҳасуд хӯрдан гуноҳ аст. худо ба камара нишон дод. ӯ аз зарбаи 11-метра гол зада натавонист. инро карма мегӯянд, подоши амал. ҷолиб ин ки Митрович аз бозӣ гол зад ва дастаашро ғолиб гардонд. баъд аз бозӣ тренери Фулхэм Клаудио Раньери хомӯш наистод. рафтори камара маҳкум шуд. Митрович бошад дар оянда ҳаққи пеналти заданро барои ҳамешагӣ моли худ кард. рафтори ба ин монанд дар ПСЖ мушоҳида гардид. дар айни ҳол форварди Манчестер Эдинсон Кавани тӯбро аз Неймар кашида гирифт. футболбози уругваӣ дар дастаи шаҳри Париж бомбардир ба ҳисоб меравад. дар таърих аз ҳама голи бисёр задааст, лекин коре ки ӯ кард ба шаъну шарафи як бозингари сатҳи ҷаҳонӣ намезебад. баҳси ду бозингар ба дарвозабони рақиб боварӣ бахшид ва пеналти бо гол анҷом наёфт. подоши амал ҳамин аст. лекин баъзан карма ҳам аз кор мемонад. 20 сол пеш Диканио бо зурӣ тӯбро аз Лемпард кашида гирифт, то ин ки дар табло номи ӯ навишта шавад. бозингари бо таҷриба хато накард, вале камтарак монда буд ки дастаи Вестхэм зиён бинад. аз мардҳо дидан зан мардум бахилтар ҳастанд. дастаи Гентройд университет бо як амали бонувони худ дар тамоми ҷаҳон масхара шуд. ба ин ҳолат таваҷҷӯҳ кунед, 3 нафар бо дарвозабон як ба як баромада ба ҷои гол задан ба ҳамдигар дарафтуданд. бигзор ба душман намонад гуфта. ба ҳар ҳол онҳо ҷинси латиф ҳастанд, баъдан мефаҳманд ки хато кардаанд.
дӯстони гиромӣ, ба ҳамин тамом аз ёд наворонем ки марата худнишонде аст. Раҳмати калон барои тамошо ва лайки мондаатон. Агар монда бошен, аз ёд набаронем дар канал обуна шуданро ва ба дигар видеои мон назар кунед. Мумкин ба шумо писанд меояд. Бо шумо буд Муҳаммад Гаиров. Хай дар паноҳи Аллоҳ.